салом дӯстон, баъди омадани Кен ва шояд бо ҳамин сабаб аз даст рафтани чор ҷоиза акнун ҳамовари англиз худаш майли рафтан аз Олмон кардааст. Ба қавли журналист Мануэл Вет, Гарри Кен мехоҳад Баварияро тарк кунад ва ба премер-лигаи Англия баргардад. Челси, Манчестер Юнайтед ва Арсенал гӯё ки баҳри ин ситора дар рақобат бошанд. Дар бораи ин ва дигар хабарҳои муҳими футбол аз видеои навбатии мо маълумот пайдо карда метавонед. Лайк қиматбои худро гузоред. мо бошем сар мекунем. Гранада то ҳадди имкон ба секунда рафтан наздик аст ва дар даври оянда ба дастаи мизбон ғалаба лозим аст, аммо ба даст овардани он хеле душвор хоҳад буд, зеро онҳо бояд барзи дастаи Реал Мадрид бозӣ кунанд. Чемпиони навтаини Испания Реал дар миёнаи ҳафта ба финали Лигаи Чемпионҳо баромад. Оё Гранада дар ин бозӣ ягон хоб ба даст оварда метавонад? тамошои рақобатро бо 1x ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссылкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Гарри Кен ин мавсим дар Бавария ба дараҷаи зиёд гол зад, ки голҳояш ҳатто аз шумораи бозиҳояш зиёданд. Фақат дар худи Бундеслига Кен 35 гол дораду дар умум муаллифи 42 гол аст. Вале мушкили кор ва бетақдири он аст, ки бар замми чунин рекордзаниҳо сифр ҷоиза ба даст овард. Агар гапҳои рафтанаш ростам бошад, мумкин аст барои беҷоизавии Кен дигарбора майли бозгашт ба ватан кардааст. Вале ба хаёлам мушкилӣ на дар Олмон аст, балки дар худи Кен мебошад. Бавария бо омадани Кен бори нахуст дар 12 сол мавсимро беҷоиза ҷамъбаст мекунад. Дар 12 соли ахир бошад мюнхениҳо дар умум 33 маротиба ҷоиза тори сар бардоштанд. Вале акнун ки ин мардаки бетақдир омад, дигар на ягон ҷоиза зери даст омаду, на дар Лигаи Чемпионҳо мавсимро наҷот дода тавонистанд. Фикр мекунам дигарбора бозгашти Кен ба Англия ҳам ба фейк монанд аст. Фабрицио Романо бошад бар он аст, ки Барселона зиёд мехоҳад Хави Симонсро дигарбора шомили даста кунад. Варианти қулайтарини ин трансфер албатта ки иҷора хоҳад буд. Дар бораи 9 голу 13 ассисти Симонс дар 42 бозии мавсими ҷорӣ дар сафи РБ Лейпциг мо пештар ҳам гуфтем. Маъаш чунин омори рангин ҳам боис шуд, ки Барса дигарбора диққатҳоро ба дастпарвари хеш гарм кунад. ПСЖ-ро бошад бозии муҷаллои Хави дар сафи ПСВ дигарбора маҷбур кард, ки 4 миллион аз хазина берун кунанд. Аз ин пас ба хаёлам дигар парижиён ҳеҷ вақт Симонсро нахоҳанд фурӯхт. Барои ин Барса метавонад фақат ба иҷораи ин голландии ҷавон дил бандад. Дар Олмон ӯ аллакай нишон дод, ки як бозингари ояндасоз буда метавонад ва парижиён баъди таҷрибагирии хосаш мавсимҳои баъдӣ аз ӯ чун бозингари том истифода хоҳанд кард. Як бурди хоса ва муваффақияти Реал Мадрид дар футболи муосир ҳам ҳамон аст, ки ин тим диққати ҷиддӣ нисбати ояндасозӣ дорад. Маҳз ба ҳамин хотир ивазшавии наслҳо дар ҳайати асосии Лос Бланкос умуман мушоҳида намешавад. Ба қавли дигар, ивазшавии наслҳо бедарди миёни паси сар мешавад, зеро бозингарон ҳоло нарафта бар ивазаш як ҷавони дигар меоранд. Чӣ тавре Бензима рафту Эндрик бо Беллингем агар ҳамлавари асосӣ набошанд, вале корҳои хатти ҳамларо дар оянда ба пуррагӣ анҷом медиҳанд. ҳамин тавр дигар бар ивази Кросси собиқадор ҳам аллакай ҷавони қулай ёфтанд. Ин нафар ҳам ҳамватани Кросс аз Байери Олмон Флориан Вирц аст. Ба гуфти расонаҳо Вирцро бар ивази Кросс соли 2025 меоранд ва скаут аз Мадрид ҳам ҳар бозии ин олмониро пайгир аст. Дар мавсими таърихии Байер албатта Вирц яке аз чеҳраҳои калидӣ ва голзанони аслӣ аст. Ин мавсим дар 46 бозии хеш 18 голу 19 паси голӣ ба омор гирифтаву аллакай қаҳрамони Олмон аст. Ҳамчунин дастаи ӯ бидуни шикаст метавонад дар Лигаи Аврупо ҳам қаҳрамон шуда бо соҳиби ҷоми Олмон шавад. Хулос ки агар соли 2025 Реал ин ҷавони олмониро ба даст орад, дар ояндаи наздик кулли мушкилоти кадрӣ ба пуррагӣ роҳи ҳалли хешро пайдо мекунанд. Флориан Вирц агар метавонад ба сафи гранди аврупоӣ гузар кунад, Ҳаким Зиеш бошад баръакси кор аз футболи аврупоӣ берун шуда нест. Ин ҳам баъди оне гуфта шуд, ки бозингари мунтахаби Марокаш намехоҳад дигар ба Челси баргардад. Дастаи феълии ӯ Галатасараи Туркия аллакай аз нуқтаи иҷоравии шартнома истифода карда нест. Пеш аз рафтанаш ба Туркия, Зиеш мехост ба ПСЖ гузариш кунад, вале дар фурсатҳои охирини равзанаи зимистонаи трансферӣ корҳо рӯи ҳалли хешро пайдо накарданд. Ба ин хотир албатта соли гузашта миёни ин даста як ҷанҷоли ҳам сар зада буд.
این موسم аллакай бозингари арабӣ дар 21 бозӣ 6 гол задаву 4 маротиба пасҳои голӣ ирсоли ҳамдастагон намудааст. Оморҳо як тараф, вале шарту шароитҳои бошгоҳии тарафи дигар ки ҳаким аз баромад дар сафи дастаи лондониҳо даст кашида нест. Аз як тараф дар сафи ин тим ҳаким аслан рӯзои хуше ҳам надошт ва аз ин рӯ дигар намехоҳад ба он ҷо баргардад. Як замон ҳатто Зиеж наздик буд ки ба Ал-Наср гузариш кунад, вале аз барои шартҳои қарордод гузариш амалӣ нашуд. Хулос ки баъди ин қадар рӯйдодҳои трансферии ҳаким дигар дар замини туркон мемонад. Собиқ мураббии Манчестер Юнайтед Жозе Моурино бошад зиёд мехоҳад ба сафи девони сурх баргардад. Бояд гуфт ки Жозе баъди тарк кардани Рома айни ҳол бекор буда зиёд мехоҳад дар ягон абардаста соҳиби ҷои кор шавад. Чанде пештар боша Жозе аз хоҳиши худ оиди кор дар мунтахаби Португалия гуфта буд. Жозе гуфт ки аз барои кор дар Рома даъвати мунтахаби Португалияро рад намуд ва акнун пушаймон аст. Дар сафи МЮ бошад ин мутахассиси номдори португалӣ солҳои 2016-2018 кор мекард. ӯ вақти кор бо МЮ тавонист барандаи ҷоми Англия, Суперҷоми Англия ва Лигаи Аврупо шавад. 3 ҷоиза дар 2 сол, албатта ки омори бад нест. Баъди равон кардани Жозе, як замон Сулшер мураббии манкуниянҳо буд. Бар зами кор бо девони сурх, ӯ боз дар Англия мураббии дастҳои Тоттенхем ва Челси будааст. Вақти кор бо Челси ин мураббӣ тавонист 3 маротиб қаҳрамони Англия шавад ва соҳиби мартабаи хоса бигардад. Бозгашти Жозе ба МЮ ҳам албатта имкон дорад ва ин ҳам дар ҳолест ки ба рӯзои аз кор рондани Тенхак ҳам зиёд намондаанд. Мутахассис 61-солаи португалӣ бар зами доштани футболи дилгиркунанда албатта ки бо дил худ тим метавонад ҷоиза бигирад. Ба истиснои Тоттенхем барои Жозе дар МЮ ӯ дигар бура метавонад соҳиби ҷоиза шавад. Дар ҷаҳони футбол рӯзе фарор аст ки онро метавон таърихӣ номид ва барои мухлисони ПСЖ бошад рӯзи мотами миллӣ. Килиан Мбаппе, ситораи барҷастаи футбол, эълон кард ки аз клубе ки аз соли 2017 бозӣ мекард тарк мекунад, тавре ки ӯ дар сомонаҳои иҷтимоӣ шаҳр дод вақти он расидааст ки мушкилоти нав, моҷароҳои нав ва шояд рекордҳои нав зери осмонҳои гуногун забт карда шаванд. Ман ҳамеша мегуфтам ки вақте ки вақташ фаро мерасад гап мезанам. Ман мехостам ба ҳама бигӯям ки ин охирин мавсими ман дар ПСЖ аст. Ман нияти тамдиди шартномаи худро надорам ва пас аз чанд ҳафта ба саргузашти худ хотима медиҳам. Рӯзи якшанбе ман бозии охирини худро дар Парк де Пренс мегузаронам, гуфт Мбаппе. Ин изҳорот мисли як атомни бомба садо дод, ҳарчанд овозҳо дар бораи гузариши эҳтимолии ӯ ба Реал Мадрид муддати тӯлонӣ садо медоданд. Оё клуби Мадрид хонаи нави ин нобиғаи футбол мешавад ё Мбаппе тасмим гирифт ки интрига эҷод кунад ба монанди беҳтарин силсилаи Netflix ва эпизоди охирини мавсим ҳаяҷоноварро ваъда медиҳад. Дар тӯли 7 мавсим дар ПСЖ Килиан на танҳо пешвои даста, балки рамзи он низ гардид. Бо 255 гол ӯ на танҳо таърихи клубро навишт, балки онро наққош кард, мисли Пикассо расмҳои худро кард ва ҳар гол мисли шоҳасар буд ки боиси шодии мухлисон ва шояд ашки дарвозабонони ҳариф мешуд. Албатта рафтани Мбаппе як зарбаи бузург ба орзуҳои варзишии ПСЖ аст, аммо тавре ки дар мақоли машҳур мегӯянд, як дар баста мешавад, дари дигар боз мешавад. Шояд ин як имкони дурахши дигар бозингарони боистеъдод бошад ё барои клуб вақти он расидааст ки дар бораи харидани ягон каси дигаре ки бо чашмони пӯшида гол зада метавонад фикр кунад ё ҳатто бо пойҳои худ. Ин танҳо шӯхӣ аст албатта. ба ҳамин тамом боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.